Инҳо киянд? Инҳо варзишгарони тоҷиканд, ки бо инҳо мо ифтихор мебандем. Тамоми дунё ба воситаи ин варзишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон моро мешиносанд. Танҳо ифтихор кунем, ки ин чунин варзишгар дорем. Танҳо ино ифтихори Тоҷикистонанд. Ҳамаи инҳо варзишгарони UFC ва ММА мебошад. Танҳо дастгирӣ кунем, то ин завқи инҳо бештару хубтар гардад. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш! Tough start in the UFC, you could maybe reach that championship level. I lose, I never lose after this fight, I told.